салом ба кулли ҳамватанони азиз ва бинандагони барномаи навбатии Авранг. мо таҳиягарони барнома кӯшиш менамоем ки ба шумо дар бораи беҳтарин муассисаҳои фарҳангиву таърихии шаҳри Душанбе ва берун аз он барнома омода намоем. Ва ин навбат мо тасмим гирифтаем ки дар бораи яке аз чойхонаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе ки бо хӯрокҳои лазизи худ гирди забони пиру барно ва сайёҳони хориҷӣ гардидааст, барномаи имрӯзаамонро таҳия намоем. Бо мо бошед. ҷойхона на танҳо ҷойи чойнӯшӣ ва истироҳат, инчунин макони дӯстдоштаи калонсолон ва ҷавонон ба ҳисоб меравад. Дар чойхонаҳои замонавӣ ба ғайр аз чойнӯшӣ боз хӯрокҳои гарм, одатан оши палов, манту ва дигар хӯрокҳои миллиро пешкаш мекунанд. Ҷойхона воқеан дар шаҳрҳои кӯҳан ва деҳу деҳаҳои мамолики Шарқ як мактаби бузурги одаму одамгарист. соли 1958 дар ҷои театри Сабз бинои нави дуошёна бо номи чойхонаи роҳат кушода шуд. бино бо назардошти унсурҳои фарҳанги миллӣ, гулкориву кандакорӣ, гаҷкорӣ ва шишаҳои рангини ороишӣ ба ҳусни шаҳр зебогии дучанд эҳдо намуд.
ҳунари милливу дӯстдоштанӣ аз бузургонамон ба мо боқӣ мондааст ҳунари кандакорӣ мебошад ва зери ин чойхонаи барҳаво бо шукӯҳ бисёр нек ҷилваафшонӣ менамояд. назар кардан ба ин манзараҳои зебову тахайюломез инсонро ба зиндагӣ дилгарму хушназар мегардонад. ҳоло мо дар назди дари толори миллӣ қарор дорем ва меҳмонону сайёҳоне ки ба ин чойхона меоянд ҳатман аз ин толор дида намуда вақти зиёди худро дар ин ҷо мегузаронанд ва ҳатман ин ҷоро наворбардорӣ ё ин ки аксбардорӣ мекунанд. офаридан ва эҷод намудани чунин ҳунарҳои милливу аҷдодӣ аз инсон тахайюли бою рангинро тақозо дорад. агар эҷод намудани чунин тасвирҳо ба назар ҳар қадар мушкил тобад, ҳамон қадар барои зебо офаридани мавзеъҳои истироҳатӣ ва дигар ҷойҳои таърихӣ нақши борис дорад. ҳамчунин мо метавонем ба ин васила касби аҷдодии худро зиндаву поянда нигоҳ дорем.
таваҷҷуҳгузорӣ ба фарҳанги бою ғанӣ аст, ки ҳамасола ба кишвар садҳо сайёҳони хориҷӣ ташриф меоранд ва аз маконҳои истироҳатию фароғатии шаҳри Душанбе дидан намуда васфи ин ватани маҳбуб месозанд, ки ин боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонист. меҳмонҳое ки аз дигар мамлакатҳои хориҷа ба мо ташриф меоранд, аввалан таомҳои моро мечашанд ва баъдан шояд маззаи он ё ки таоме ки миллие ки мо дорем, шояд як намедонам болидагии онҳо дар чӣ бошад, ки мехоҳанд боз ҳам ба Тоҷикистон биёянду ошхонаҳое ки мо дорем аз инҷо дидан кунанду ва каме ҳам бошад аз Тоҷикистон ки рафтан ба худ як чизе гирифта бошанд.
давлатҳои шарқ бо доштани маконе чун чойхона миёни оламиён машҳуранд, зеро ин ҷо на танҳо макони истеъмоли хӯрокҳои лазиз, балки суҳбатгоҳи ёру наздикон ва оромкунандаи рӯҳу равон аст. лаҳзаи дида намудан аз муассисаҳои фарҳангӣ ва ҷойҳои таърихӣ беҳтарин хотираро дар лавҳи ёди шумо нақш мегузорад. барномаи авранг буд меҳмони кошонаҳоятон. то дидори навбати хайр.